ба ҳамин монанд мақомоти милитсияи шаҳри хуҷанд дар ошкор намудани як дуздӣ бо оқибати зарари молумулкии махсусан калон ки зарари расондашудааст ба зиёда аз $30,000 баробар аст муваффақ гардид. ду ҷавони 23 ва 25 сола сокини шаҳри хуҷанд пинҳонӣ ворди хонаи соҳибкор воқеъ дар баландошунаи рақами 8 маҳаллаи 19 шаҳри хуҷанд гардида аз дохили ҷевон $20,600 ва 3,000 сомонии пули нақд, ҳамчунин ба арчи $10,000 ҷавоҳироти тиллоиро тасарруф карданд. гумонбарон дастгир ва аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. кормандони милитсия дар ноҳияи Ҷабор Расулов дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ нисбати собиқ корманди шабакаҳои барқии ҳамин ноҳия аз они худкунии маблағи истифодабарандагони барқ ё худ мизоҷони шабакаи барқро аз ҷониби ин хизматчӣ ошкор намуданд. ҳамчунин муайян карда шудааст ки гумонбаршуда баъди аз вазифа рафтан низ бо роҳи қаллобӣ маблағи истифодабарандагони барқро ба даст оварда ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. дар асоси аризаҳои воридшуда ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов нисбати собиқ назоратчии шабакаҳои барқи ҳамин ноҳия Шаҳрванд Бегиҷонов Улуғбек Мамурович соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гулхона барои аз они худкунии маблағи аз ҳисоби муштариён пардохтшуда ва мардумфиребӣ тибқи талаботи ду моддаи кодекси ҷиноятӣ 245 ва 247 парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. Агар ин нозири шабакаҳои барқ дар давраи фаъолияти хизматӣ маблағи муштариёнро ба суратҳисоби ташкилот насупорида бошад, баъди аз кор ихроҷ шудан рӯи рост даст ба мардумфиребӣ зада худро то ҳанӯз назоратчии фурӯши барқ муаррифӣ намуда ба боварии муштариёни маишӣ даромада бо ваъдаи мусоидат кардан дар пардохти кам нисбат ба оне ки ҳисобкунаки барқӣ ҳисоб кардааст маблағ ба даст оварда ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. Бегиҷонов Улуғбек собиқ коргари барқ мо сум гирифтагӣ буда фиреб карда. Як бор 4,000 гирифт, як бор бо худам 4,000 додам. Сабаб чӣ шуд ки ба он маблағи пулӣ додед? Сабаб ҳамин суми барққа нор карда метавам, чунки навчаспонда. ҳамин қарзаш 30,000 буд, ҳамин 8,000 кора буд карда метавам. зарардидагон аз тақаллубкории гумонбаршуда Бегиҷонов асосан хоҷагидоронанд ки барои истифодаи пойгоҳи обкашӣ қувваи барқро истифода бурда баъди муайян шудани ченаки ҳисобкунак ва ба қайдгирии он аз ҷониби шабакаҳои барқ роҳи ҳаллро тавассути Бегиҷонов ҷӯё шуданд. Аммо ин чораҷӯӣ онҳоро ба доми қаллоб афтонид. 13,000 зиёди биромда будааст. ҳамин хоҷагиди қонунони наша коркардагиш. ман гуфтам ки чӣ байқи бисёр шуда бирафтагӣ гӯям. Мактам аслаш ин хел шудан дар ком не ин бисёр шуда бирафтагӣ гӯям. ин гуфт ки ако гуфт ина ман туғри карда метиям. туғри карда гӯяш ҳай ман шумо 4,000 сомон тиид. ман ина туғри карда метиям гуфта ман ба мен сухан кард. камтар иҷзат кардам, нигоҳ кардам, ҳеҷ илоҷаш нест. агар наметӣ намешад гуфт ако мо 4,000 додем. ҳамин 13,000 зиёдтар ку ҳамин нур карда метиям гуфта маҷбур шуда 4,000 сомона мо Бегиҷонов додем. бар замин бо ваъдаи мусбӣ ҳал кардани кори нафароне ки ба шабакаҳои барқ кор афтода шуданд шеваи дигари мардумфиребиҳост, ба мисли аз саҳни ҳавлӣ ба берун кӯчондани симчӯб, гирифтани иҷозатнома барои фаъолияти соҳибкорӣ ва ғайраҳо. ман моҳие кушоданӣ будам, ҳамон ба электрисит як қоғоз гирифтан дар кор буд, иҷозатнома. ҳамон рафтем, ҳамтур дароем агар кабинетамда ако Улуғбек иштагӣ будам. ман Улуғбеке мешинохтам ки ҳамин коргари барқ тоҷик буд. гуфтам ки ҳамин 2,000 сомон ба туғри карда метиям гуфт. баъд мо пула додем, як ҳафта гузашт, 2 ҳафта гузашт, баъдаш қоғоз наомад, як моҳ гузашт, баъд сони худам рафтаму ва қоғоз бепул будааст. ҳамта ариза карда қоғоза гирифта омадам. баъд якуни мо занг задам ки хела пула гардонда тегум, агар наметиям ин мекунам чӣ мекунам гуфт. тамом ҳамин қадр ариза навистам ман. то санаи 22 май дар парвандаи ҷиноятӣ нисбати Улуғбек Бегиҷонов оғоз гардида 11 аризаи шаҳрвандон қайд гардидааст ки пушти ҳар як муроҷиат зарари моддӣ меистад. лозим ба таъкид аст ки ин нафар қаблан дар давраи фаъолияташ дар шабакаҳои барқ 2 маротиба барои аз они худкунии маблағи муштариёни барқ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудааст. боз ба ҳамин вазифа роҳ ёфтани ӯ ба содиршавии ҷиноят замина гузошт.